2 октябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар идомаи сафари корӣ ба ноҳияи Темурмалики вилояти Хатлон дар деҳоти Кангурд варзишгоҳи марказиро мавриди истифода қарор доданд. Иттилоъ дода шуд, ки иншоот бо ҳадафи тарғиби тарзи ҳаёти солим ва ҷалби ҷавонон ба варзиш аз ҷониби муассисаи давлатии дирексияи сохтмони иншооти ҳукуматии дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон бо харҷи зиёда аз 18 миллион сомонӣ бунёд гардида дорои 6000 ҷойи нишаст мебошад. аз моҳи августи соли 2022 бо супориши сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои дар маркази деҳоти Кангурд бунёд намудани иншооти муосири варзишиву солимгардонӣ иқдом пеш гирифта шуда, он дар муҳлати 3 сол бо ҷалби коргарону мутахассисони маҳаллӣ бо сифати баланду риояи талаботи меъморӣ сохта ба истифода дода шуд. масоҳати замини варзишгоҳ 13000 метри мураббаъро ташкил дода дар 4 гӯшаи иншоот барои гузарондани бозиҳои футбол чароғакҳои равшанидиҳанда насб шудааст. ҳамзамон дар бинои дуошёнаи варзишгоҳ барои меҳмонон, мураббиён ва ровиёни варзиш 12 ҳуҷраи корию хизматрасонӣ ва дигар иншооти ёрирасон бунёд гардидааст. бо мавриди истифода қарор гирифтани иншооти нави варзишӣ 10 сокини ҳамин деҳа дар он бо кор таъмин шудааст. дар ҳамин ҷо пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо варзишгарони навраси дастаи футболи лигаи дуюми Сурхоб суҳбат карда, онҳоро ба дӯст доштани варзиш ва рушди ҷисмониву равонӣ ҳидоят намуданд. барои ҷавонони мо махсусан барои самти соҳаи варзиш ин як иқдоми бузург аст. бовар дорем, ки ҷавонони мо бо истифода аз ин имкониятҳо дар мусобиқаҳои гуногун призҳои назаррас ба даст меоранд. пештар ин шароитҳоро надоштем, ки то дар чунин майдонҳои калон зебо бозӣ намоем ва мо имрӯз соҳиби чунин варзишгоҳи замонавӣ гаштем ва мо метавонем, ки тамринҳои худро дар ин ҷо гузаронда, машқҳои худро дар ин ҷо гузаронда мо метавонем, ки дар сатҳи вилоятӣ, ҷумҳуриявӣ ва боз ҳам дар самтҳои болотар бозии худро нишон диҳем. мавриди зикр аст, ки барои амалисозии ҳадафҳои ташаббуси ҷаҳонии Тоҷикистон дар самти таҷлили рӯзи ҷаҳонии футбол дар шаҳру ноҳияҳои кишвар иншооти муосири варзишӣ сохта мешаванд, ки ин тадбир ба рушду оммавигардонии футбол ва умуман тарзи ҳаёти солим замина мегузорад. дар робита ба ин дар 2 соли охир дар деҳот ва шаҳраки ноҳияи Темурмалик 8 майдонча, 6 толори варзишӣ ва 4 муассисаи давлатии мактабҳои варзишӣ сохта ба истифода дода шуд. ин варзишгоҳи замонавӣ, ки бо 6000 ҷойи нишаст дар ҷамоати деҳоти Кангурди ноҳияи Темурмалик ба истифода дода шуд, ин ҳам нишонаи возеҳи ғамхориҳои пешвои миллат нисбат ба ҷавонон ва варзиш мебошад. умед дорем, ки ҷавонони ноҳияи Темурмалик аз ин имкониятҳо фарох истифода бурда барои рушду нумӯи варзиш, барои боз ҳам бештар намудани дастовардҳои варзишӣ саъю талош ва ҷаҳди худро бештару беҳтар менамоянд. ҳоло дар доираи барномаи давлатии рушди футболи ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2022-2026 дар вилояти Хатлон сохтмони 130 иншоот аз ҷумла варзишгоҳи ноҳияи Восе бо 22000 ҷойи нишаст, ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ бо 10000 ҷойи нишаст, ноҳияи Шамсиддини Шоҳин бо 6000 ҷойи нишаст ва дар ноҳияи Вахш сохтмони варзишгоҳи замонавӣ бо 5000 ҷойи нишаст идома дорад.